Салом духтаро, иншалло хубен. Духтаро ма пешаи навора зар кардан иҷаш мода як канали дузандагии апашкай беҳтарина тавсиятон метим ки ҳама намуди либоса медузад тоҷикӣ, аврупоӣ, ҳамаи намуда ба нархи дастрас медузад. Духтаро шумо дар Москваен, дар Челябинскен, дар Нижний Новгороден, дар куҷое ҳастен фарқ надора. Мақсад ки медуза почта қатироитон мекуна ба нархи арзон, паплинои беҳтарин дорад. Духтаро хоҳен ай паплини худаш медуза, хоҳен ай паплини худтон нароӣ мекунен, медуза арзонак абрад нароитон мекуна. Азизони дилам, бидуроен рақамҳои болои экранда бинависонен, силкаи каналша дар комментария закрепид мекунам, подписатсия кунен, ай номи канали ман салом расонен. Беҳад хурсанд мешавам. Нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ медузад. Духтаро бо ҳам арзон медузад, чӣ намуд стили биген медузад. Духтарои хушрӯи ман, ногуфта намона ки ҳамин бегаи апашка дар каналаш конкурс мезгарона. Кадоме ки подписатсия мекуна, дар комментария менависона, аму конкурса чӣ мекуна, рӯзша муайян мекуна, баъд ҳамуда ай паплини худаш либос медузонад. Духтаро диден розыгрышай конкурсай чи ҳамтарӣ кардаистай, бо маълумоти бештар ай худаш бигирен. Ма хушрӯтар фаҳмода натонистам, шояд бидуроен подписатсия кунен, комментарияшда бинависонен ва соҳиби як паплини хушрӯвак япаҷон шен, қатъи духти бепулуш. Апай лайлиҷонда медроем, подписатсия мекунем ва ай номи канали Мадина Таҷичка салом мерасонем. Ма боварӣ дорам ки медроен апаҷона дастгирӣ мекунем. Беҳад хурсанд мешам, миннатдор мешам. То ҳамин рӯза касеро реклама кардам, шумо дур омадаен, дастгирӣ кардаен, подписатсия кардаен. Ма боварӣ дорам ки и апашкарам дастгирӣ мекунен. Одам ба як рӯзи умед каналҳое мекуна ки як пеш барава, як зиндагиша пеш бара. Апаҷона каналаш чӣ нестай, канали хеле простояк хеле нестай, каналаш дузандагиро меомӯзонад. Духтаро бидуроен подписатсия кунем, пушаймон намешавед. Ман ҳамаи шуморо дӯст медорам ки сухани маро дар замин намемонед. Як бор дигар салом духтарои хушрӯи ман, иншалло хубен. Ҳама каса хушомадем ба канали мо. Меҳмоное ки наво бунашдагия, шумоам ҳаматон хушомаден. Умед дорам ки то охира бо мо мемонен ва касе ки нав каналро медроя, агар маъқул шид ҳатман подписатсия кунен, лайкотонро бимонен, колокончика биҷиқен ки видеои нав ба нави маро тамошо карда битонен. Кадомида канал маъқул намешавад, просто тамошо накунен, тамом. Иҷада бошад духтаро, ай навораи пешинаем ки удалит карда будам аз ютуб. Дар телефонам ҳамин дута видео монда будай. Ман шумода мондам, тамошо кунед. Беҳад хонак ма ёд кардам, пухту пазкуниё ма ёд кардам. Дар ҳамин ҷара мекунаму вақт намешавад ки сиёмка кунам. Духтаро хай чӣ хеле бо мисол хуср дорам, хуштоманд дорам, ҳичи намегани ё мараву бо хай кору бор дорам. Бо ина ёсаминҷони хеле шид бо хумам мазам гирехта. Анам хай азизони дилам, бо шумода камам боша сиёмка мекунам. Кухняка ёд кардам, бо навори пешинара мондам ки тамошо кунен. Шояд шумоам ёд кардем пухту пазома. Анам хел хушрӯчои ма. ҳамаи шумо дар раҳмати Аллоҳ барои дастгириҳотон, барои суханҳои хубтон, барои табрикотон, ҳазор раҳмати Аллоҳ барои дуоҳои нектон. Ман ҳамаи шуморо аз барои Аллоҳ дӯст медорам. Аллоҳи меҳрубона беандоза шукрона мекунам ки дар ҳаёти ман шумо бар ин инсонои хуба пайдо карда ки дар ҳар як кор мара як дуои хайр метен. Ман ҳар як влогамда мегӯям ки ман ба дуои шумо эҳтиёҷ дорам, барое ки одамизод ба дуо месабзад. Худованд мара шуморо мададдагия. Ман беандоза шукрона мекунам ки шумо бар ин инсонои хуб ҳастен дар ҳаёти ман. Раҳмати калон як бор дигар навора тамошо кунен, дастгириҳотонро фаромӯш накунен. Азизони дилам, Ine bu maya kapton bugün misabut kine mo az Moskva da yod kada na mo Moskva men bo kaçiton gar mesani makasi mama mai kha ne ya boy diga lamat ne bu podpisa kine kanal mo tamasho kine kanal kine mo tamasho kine это тебе касидни беҳтар нема. Рош макарони тайёр кардаистам.
ҳама намуди пухтупаз дар канали ма буд, торт, ҳама чӣ буд, не ки ма удалӣ кардам, саросимагӣ кардам, хай ба гапи дута сета беақла гирифтам, удалӣ чун кардам. Хай ҳеҷ гап не, бо анам хе пухтупаз када партуфтан мегирем. Шумо тамошо кунед, муҳимаш мада дастгирии шумо ҳай. Иншалло бо видео мешава. Анам хе духтаро гӯшти пиёзмона месӯзонем, баъдан сабзӣ медозем, баъд нахид, баъд намак, об медозем, як сар ки ҷӯшид, пас такак мемонем меҷӯша, баъд макаронмона медозем. Анам хе духтаро иҷода бошад ҷирғот хов кардам. Беҳад ҷирғоти хушрӯ, ҳар рӯз қариб ҷирғот мекунам, даравда мехӯранша, беҳад бамаззаи. Шумоам тайёр кунед. Шира мепазем, ҳами мемонем хунук мешавад ки дастмон насӯза. Баъдан як қошиқак чака медозем. Духтаро ғав сакак айшав то саҳара мепишонемша, ҷирғотмон омода мешава. азизони дилам, иҷода боша оши макарони ма тайёр шид. Қати хусрхушто ман ужин карда иста будем, бардоштам, шумода навор кардам, баъдан ужин кардем. Духтаро анам хеле шуморам ҳатман тайёр кунен. ҳар одам ба ҳар тарз тайёр мекунад. Ҳар як тайёр кардагӣ мегӯм ки оилаи ма инем хелира нағз мебина. Мисол сер савзира, сер карчкара, авқотои карчка дора. Бо баъзе одам тайёр мешавад ки наход дар оши туппа иқадар картошка бидозӣ. Хай оилаам нахӯра чӣ кор кунам? Шуморо оилаотон нахӯра надозаин духтаро. Ман ба карчка нағз намебинам. Анам хе иҷода боша раҳи хонамона шумода навор кардам. Тамошо кунед. Иҷа балниса рафтем. Қати Ёсамин камтарак маззам нестай духтаро. Ира личениёша буд кардем бо худам, камтарак уколоам хали гирифтам. Шумода навор кардам ки тамошо кунед. касе ки хай ай шабчароғай, ма ами шабчароғ дига ҳеҷ ҷо намерам ки сиёмкатон кунам. Иҷода боша духтаро, ай духтур биромадем, бозор рафтем. Тамошо кунед. 6 дона банан, 30 сомон. Майли, 2 дона нони бозориш гирифтам, барое ки дар нони бозорӣ мумкинай. иҷода боша духтаро. Ёсамин дар суперконти гирифтам. ҷа рексона гирифтам. бо Ёсамин дар киндер гирифтам ята. иҷода дорувои май олиятша наёфтам. уколу дорувай духтаро, камтарак маззам нест. иҷода боша ба Ёсамин ҷона як гӯшпори тилло харидам. 1000 чанд сомон да ина коғазаш. 1200 сум буд, 1100 сум дадод чун. ина ҳоз бестаг ма почта нишон будам. ина духтаро беҳад хушрӯак мада маҳқул шид. диден духтаро гӯшпоракша я парша гум када буд. бароям қа навш гирифтам. бе бачам гум накунӣ. инам хеле духтаро. инами доруво хучон 450 сомон шидан. инами қарак дору. олибо ята ҳамон қиматиша наёфтаем. ира 25 сум. и киндерша 8 сум. инаиш 5 сум. дутанун 4 сум. и 30 сум. чанд сум шидако. гӯшпораш 1100 сум. нем хеле чизо гирифтем духтаро. апоша хай бигӯ. гӯшпортидам маҳқул шид. гӯшпорш гирифтанӣ набудем духтаро. ай Москва мегиримша гуфтам, бо яке ҳавасам кард. бо я сепичкая дошта канда буд. амура бурдам фурӯхтам, даболош сумондам, гӯшпорака гирифтамша. ҷада духтаро шав яке арсиколам форид, гудаки ҳамсояро рӯӣ кардам. арсикола майдаак оварда бо шумода навор кардам.
духтаро, ин буд навори имрӯзаи мо. Фикр мекунам каме ҳам боша шуморо хурсанд карда тонистум. лайкҳои худтонро бимонед, фикротонро бинависонед, дар ҳаққи мо дуои кардана фаромӯш накунед. Ҳама вақт иншолло ки дар ҳаққтон дуо мекунам. Худованд ҳама фарзанд кунад. навора ба охир мерасонам. дастгириҳотонро фаромӯш накунед. подписчикҳои беҳтарини ман. худо нигаҳбон. То видеоҳои оянда азизони дилам.